рӯзи ҳаштум аст ки дар Китобхонаи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст бо иштироки хонандагону донишҷӯён ҷараён дорад. Тибқи нақша дирӯз дар номинатсияи адабиёти бачагона пурсиши донишҷӯён оғоз гардид. тамошобинони азиз, айни замон иштирокчии навбатӣ баромад карда истоданд ва мо ҳам мунтазири он ҳастем ки ба итмом расонанд ва бо ӯ суҳбате дошта бошем. холиқзода шодор ҳастам, донишҷӯи курси якуми академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. хуб, мегуфтед ки чӣ қадар вақт барои озмун тайёрӣ дидед? зиёда аз 2 сол боз ман тайёрӣ мебинам ба ин озмун, ки соли гузашта дар даври ҷумҳуриявӣ низ иштирок намуда будам ва сазовори ҷои ифтихорӣ гардида будам ва ин сол низ тасмим гирифтам бори дигар иштирок намоям. من اونقدر به هیجان زده شدم که نتوانستم به سوالهای آنها خوب جواب دهم، ولی من آن چیز رو میدونستم، از سبب هیجان زده شدن به سوال آنها جواب دادن نتوانستم، ولی این دفعه کوشش میکنم که در هیجان نباشم و چیزی که میدونم آنها را پیشکش اعضای حکمان گردانم. من مینداری خویش را به استادانی که در مکتب مرا دستگیری کردند و استادان عزیزم میرسانم. ба се гурӯҳ ҷудо намудани иштирокчиён кори доваронро хеле осон мекунад. тавре яке аз доварон Маҷид Салим ба мо иброз намуд, иштироки имсолаи иштирокчиён дар озмун хеле хуб аст ва маълум аст ки онҳо бо тайёрӣ ҷиддӣ ба озмун омадаанд. ин сол хеле боиси хушнудӣ аст ки нисбат ба соли гузашта фаъолияти чӣ донишҷӯён ва чӣ хонандагон дар бахши номинатсияи кӯдакон хеле ҷонок шудааст, фаъол шуданд ва хонандагон метавонанд ки озодона андешаҳои худро дар атрофи асарҳо иброз дошта бошанд ва инак миёни донишҷӯён, магистро ва донишҷӯёни коллеҷу мактабҳои олӣ идома дорад. баъд хулоса ҳамин ки имсол бартариш ҳамон аст ки донишҷӯёни макотиби олӣ ва омӯзишгоҳҳо дар ин ҷо ҳузур доранд ва хеле дар атрофи адабиёти кӯдак, насри кӯдакона, тарҷимаи асарҳои кӯдакона ва шеърҳое ки ба кӯдакон бахшида шудааст бисёр фаъол ҳастанд. ман гумон мекунам ки натиҷаҳои хуб доранд ва беҳтаринҳо ҳам интихоб мешаванд. албатта дар озмун чӣ қадар шеъру ҳикояву анамон пандҳоро шумо пешкаш намудед? ман ҳамаги 1500 байти шеърӣ, 20 ғазал, 100 шеъри бачагона, 100 зарбулмисалу мақол, 100 чистон, 100 ҳикоя азбар намуда будам. хеле хуб ва мехостам ки яке аз зарбулмасалро барои мо мегуфтед, албатта барои тамошобинон. аввал бубин ҷои худ, баъд бимон пои худ. аз ноумедиҳо ба умед аст, поёни шаби сиёҳ сафед. мисли рӯзҳои қабл иштирокчиёни озмун хушҳоланд. ба то баромадан ба саҳна дигар иштирокчиёнро тариқи монитор тамошо намуда метавонанд чанд маълумоти дигарро аз худ намоянд. ваҳдатшон манишоев ҳастам, сарбози хитории қисми ҳарбии 050-052 гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. тӯли чӣ қадар вақт аст ки хизмат менамоед? тӯли 1 моҳ аст ки дар гвардияи миллӣ хизмат карда истодам ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 1 моҳ пеш тибқи даъват шуда будам. яъне шумо пештар дар озмун иштирок мекардед ва ҳоло бошад ки дар хизмат ҳастед, аз он ҷо барои иштирок кардан омадед? бале, ҳамин гуна аст. чуноне ки мо медонем, дар ҳар як қисми ҳарбӣ китобхона мавҷуд аст ва мо бояд аз фориғ шудан аз машқҳои ҳарбӣ, тамринҳои ҳарбӣ вақтҳои холигии хешро ҳамеша барои мутолиаи намудани асарҳои бадеӣ, барои пурратар намудан ва такрор намудани осори азбарнамудаи хеш, вақтҳои холигии хешро истифода менамоем. хушбахту сарфароз аз он ҳастем ки дар чунин ватани ободу зебо умр ба сар бурда истодаем ва мо ҷавонони зодаи даврони соҳибисаролии кишвар миннатдории самимии хешро ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки чунин озмунҳоро дар ватани мо ташкил карданд ва мо ҷавонон донишу маҳорати хешро сайқал медиҳем ва дар чунин озмунҳо яъне дар нуқтаи ниҳоии ин озмун иштирок кардан барои ҳар як шахс ба фикри ман ин як фахр аст. пеш аз ҳама
як фахр аст ва ҳар кас наметавонад дар ин нуқтаи ниҳоӣ омада ширкат варзад ва мо ду сарбози қаторӣ ҳастем ки дар ин озмун имрӯз иштирокчӣ ҳастем. худро хушбахттарин шахс ҳис мекунем. тамошобинони азиз, қайд кардан ба маврид аст ки дар номинатсияи адабиёти бачагона иштироки донишҷӯён ба анҷом расид ва аз фардо иштироки омӯзгорон маҳз дар ҳамин номинатсия, яъне номинатсияи адабиёти бачагона шурӯъ мегардад ва фардо аз рафти озмун мо бароятон маълумоти бештар медиҳем.